ассалому алайкум дӯстони азиз, хуш омадед ба канали мо. Умедворам рӯзи хубу бобароре дошта бошед. имрӯз як намуд хӯроки фастфуд, хӯроки KFC-ву Макдоналдсу чикенро тайёр намудам бо рецепти тоҷикона, бо рецепти хонагӣ. аммо ягон зарраи фарқият надошт маззааш. беҳтараш ки 3-4 дараҷа аз кафеҳо арзонтар меғалта. бо аз ҳама хубтараш ин ки медонӣ чӣ намуд маҳсулотҳои истифода бурдагӣ, дар кадом намуд равған пухта шудагиай. каме ростӣ кораш бисёртар буд, каме заҳматаш бисёртар буд, аммо меарзад, чунки маззааш хеле хуб омад. фарзандои ман хеле кӯдакони нозуку камхӯроканд, не ки имрӯза хӯрокма ба мазза гуфта хӯрданд. инак хӯроки имрӯзаи мо аз қаноти мурғак аст. бисёриё крылышки в кляре меганша. қаноти мурғакро пешакӣ 1 соат 2 соат маринад мекунем. маринади мо дар ҳамин маҳсулотҳое ки ҳамеша хонаҳои мода ҳаст истифода кардам. майонезу зираву 1-2 приправаи ҳамин тоҷикиву магазинии ардалаш. асос дар ин хӯрок дар равғане ки алобаш паст бошад, чунки дарунаш нимхом намонад, дарун ба дарун пазад. хубтараш метавонед дам ба дам сарпӯшаки сковородкатона пӯшонед, бо хубтар мепазад, дарунош ҳам бемалол. хуб, видеои моро то охир тамошо кунед, лайк монед, дастгирӣ кунед. дастгирии шумо мода муҳимай. хайр, то рецептҳои навбатӣ, то наворҳои навбатӣ. худоҳофиз.